салом алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзони гурӯҳи ангурбағбоғ. Имрӯз 30 октябри соли 2024 мебошад. Қарор дорам дар хонаи худам рӯзи 3 ноябр ки озмуни анор дар хонаи ман мешавад, озмуни анори беҳтарин. Ва имрӯз аллакай акаи Комил духтур аз Кони Бодом ки худашон омода наметавонанд, анорашонро равон кардан, 6 анорроӣ кардан. Ман якташро бисёр қизиқам омад, куштам. Мани анораш буд. Анори акаи Комил духтур 600 чанд грамм? 677 грамм. Баъд барои муқоиса аз анорҳои худам куштам якта на он қадар калонашро. Сар кардам аз пӯсташ. Акун худи шумо баҳотиед. Пӯсти кадом анор хушрӯйтар аст? Ҳамчун холис. Анори худамро ман намед навъашро намедонам. қаламчашро аз хонаи хоҳарам гирифтагӣ будам. Анори акаи Комил аз Кони Бодом навъи қай. Қай яке аз анорҳои номӣ аст дар Тоҷикистон. Ва манам хемо анорҳоро буридем. ҳангоми чашидан инашро чашидам. Пеш аз чашидан гап дорам ки буридам вақт пас мана шумо худатон тамошо кунед. Анори ман донааш аз анори қай калонтар аст. Ва дар ширинӣ анори қай туруштар буромад, анори ман ширинтар буромад. Инро боз дар рӯзи сеюм дар маърака мебинем. Чунки аз Кони Бодом боз анор мебиёранд, аз ин калонашро мебиёранд, 1 кило ашро мебиёранд, қай мебиёранд, королевский бояд биёранд. Ин анори қайро бинед ки арамхел чихел ин бозоргир. ҳамҷамон ман бо биёрам, ҳамҷамон кун. Ана ин дута анори Кони Бодом, ин анора бинед. $677 грамм, қариб 700 грамм. Ина бинед. Барои чӣ ман ино ба шумо гап мезанам? Ман бозор мерам, мепурсам ин анори куҷо. Дар бозор анори Узбекистон, анори Эрон ва анори Перу аст. Ки аз Перу ва дигар мамлакатҳо овардани анор ба Тоҷикистони мо ин худаш як шармандагӣ аст. Гӯем агар ин бисёр баланди баъд қобили қабул нест. Чунки мо бояд анори мо равад берун аз кишвар, не ки аз кишварҳои беруна анор оварда фурӯшем. Анори Ӯзбекистон анамхел дар дарони халтачаҳо, анамхел нав, анамхел вазн, анамхел ҳаҷм, расмашам анамхел 30 сомон дар бозор истодааст. Анори Эрон инқадаре. Чини ини ман инқадар. Ини маҳоли калонашам аст. Инқадар 25 сомон истодааст. Анори Перу инқадар намедонам ва дар ёдам нест, лекин агар бошад ман рӯзи озмун оварда мемонам барои чӣ гӯям, барои дидан. ҳамдиёрони азиз, хонаи ман апаи муаббат омадан. роҳбари ташкилоти ғайридавлатии Зан ва Замин вақти фаҳмидан ки озмуни анор мешавад, хиста омадан, чунки онҳо чандин сол аст дар тамоми ҷумҳурӣ аз қафои ҳамин мегардад ки занҳоро коргар мекунад, анорзор мекунад. Бисёр анорзор кардагӣ дар ҷумҳурӣ бисёр апаи меҳрубон ҳастанд. ҳамчун сарпараст ҳам шуданд. шумо ҳам метавонед сарпараст шавед. То рӯзи якшанбе хела вақт доред. дар озмунда иштирок мекунанд олимҳо, худохоҳад, одамҳои анордор. Барои чӣ ина ман шумо нишон додам? оятонро гиред, чутатонро гиред ки бо кадом анор шумо сайрнавандӣ мекунед. Чӣ мешуд ба урусӣ? Моҳориба. Не моҳорибаи ҷанг аст. вай мекунед. На хуласи гап, ман тоҷикӣ нахондем, урусӣ хондам. озмун мекунед.
ана бинед чихел анорҳо бояд мо парвариш кунем. Чӣ мо наметонем анор парвариш карда, ки аз перую аз эрону аз дигар давлатҳо мебиём? Не, мо метонем. ман тонистам, худо хоҳад ман замин ёбам, агар ман анаи анорро мекунем. анори ман ба гумонам, ки ин ҳоли навниҳол аст, аламахтари мумкин анори ман шавад. хулоси гап, манаи анорро дидед, бояд барига тамошо кунед. Анин донаи анори ман анин донаи анори ман ин донаи қай аз анори манам гузаштааст инҷа. ина қай донаи анори маҳаллии ман калонтар аст аз донаи қай, лекин қай дар хушрӯйгӣ мебурад, дар калон ҳаҷмӣ, дар хушрӯйгӣ ин муҳорибаро сари озмонро мебурад албатта. лекин ҳамин бозор ки рафтед, шумо ба чашм мехаред, анори базебро мехаред. майда ширинам бошад, дар дохилаш шумо нафаҳмед, ки базебро мебаред хонатон, ки ин ширин бошад гуфта. барои ҳамин анорҳои базеби калон кардан дар кор. ҳай ҳамдиёни азиз, гап бисёр шуд. рӯзи 3 ноябр марҳамат хонаи ман, кадоме бо анораш мебиёяд, бо анор 6 7 10 анор биёред, барое ки анорхӯр ҳам бисёр мебиёяд. озмун чиз довар шудагӣ тамошобинам таклиф кардем ва кадоме мехоҳад ки сарпараст шавад, марҳамат сарпараст шавад, мо муқобил нестем. хулоси гап, ҳамдиёрони азиз, мо дар Тоҷикистон ҳамихел анорпарварӣ бояд кунем, ки анори мо хориҷи кишвар равад. На ин ки мо анор ворид карда дар пулро барем дар бегона тием. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбони шумо бошад.